Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракату мардуми сарбаланди ба ифтихори тоҷикум. Шербачо апау хоҳаро акав додаро модаро агар ягон хеш табортон фарзандотон акав додаротон ҳами тарафа омада бошанд 2 моҳ 3 моҳ связа набошанд а 1 то 2 моҳа полигон дан мақсад связа наброян 2 моҳ полигон дан баъди 2 моҳ 3 моҳ метавонанд ки гиран бараншон уже тайёр мешаванд хай фаҳмидем ки ҷо бараншон ана нашуд одамое ки бачакоёш ядик беақлако нависая ки ака мо омаданем чикаре кунем гӯш кунем додарҷон валлоҳи биллоҳи толоҳ қасам наё додар наё ба худо наё ҳами як тиканон бихӯ дар тоҷикистони озод бихӯ накунем беақле бача валлоҳи қасам маргай валлоҳи қасам намиён рост тур мебаранд та валлоҳ 60-70 кило бора дар танат мемонанд 40 километр ра мегарди ай тори сар дрон ай тай помина ай бар ай ис падаро анам хидодарҷоно акаҷоно умуман ин фикр ай сартон бирорен валлоҳи қасам ин хизмате ки шумо кардагиен ахир мегем ман хизмат кардагим хизмати шумо хуинай ерундай валлоҳи биллоҳи толоҳ қасам акай ҷо азобай ба худо ин ҳами под задагӣ титу пита онҷа ғалтидагӣ саг намегира мурдата майли мурдат зиндата намегиранд валлоҳи қасам наен кори хато мекунен ба худо ба худо кори хато мекунен наен худованд нигаҳбонтон бихонен биомӯзен якчуним чӣ дуои падару модарро гирен дар хизмати падару модар бошен чем дар хизмати калазардо намеарза валлоҳ инами сад хубишон ки нол ина дударҷон кори акад нафари фақат ба ҷӯшидана хайрат аллоҳу акбар ба худо наин дударо ба худо нигаҳбон